ин навбат тавассути намоиш мо сайре ба пойтахти кишварамон шаҳри зебои Душанбе хоҳем кард. шаҳри Душанбе дар водии Ҳисор ва доманаи қаторкӯҳои Ҳисор дар баландии 750 то 930 метр аз сатҳи баҳр ҷой гирифтааст. калонтарин шаҳри Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. масоҳати шаҳр 127 километри мураббаъро дар бар мегирад. он дорои чорноҳаи маъмурӣ Шоҳ Мансур, Исмоили Сомонӣ, Фирдавсӣ ва Сино мебошад. назаре ба таърихи Душанбе. ҳудуди имрӯзаи шаҳри Душанбе дар қадим бо номи Шумон ёд мешуд ва доир ба ободонии ин мавзеъ дар ҳудудулолам зикр шудааст. доир ба худи калимаи Душанбе бошад дар китоби донишманди балхӣ Маҳмуд ибни Валӣ Баҳрулаъроф фи маноқиб алхайр чунин омадааст: қалъаи Душанбе дар канораи чапи руди Варзоб ҷой дошта ва ҳар рӯзи Душанбе дар назди он бозор баргузор мешудааст. номи кунунии пойтахти Тоҷикистон ёдовари ҳамин бозор аст. азбаски ин ҷойро Душанбе бозор мегуфтанд, деҳкадае ки бо гузашти замон дар ҷои Душанбе бозор пайдо шуд, Душанбе ном гирифт. пас аз таъсиси Иттиҳоди Шӯравӣ соли 1924 Душанбе пойтахти ҷумҳурии Мухтор ва соли 1929 ҳамчун пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди Иттиҳоди Шӯравӣ эълон гардид. дар давоми солҳои Иттиҳоди Шӯравӣ шаҳри Душанбе хеле рушд кард. дар ин давра дар Душанбе корхонаҳои саноатӣ таъсис ёфта, бахшҳои маориф, тандурустӣ, иҷтимоиёт ва ғайра пеш рафтанд. биноҳои наву замонавии ҳамон давра ба Душанбе ҳусн бахшиданду муассисаҳои фарҳангӣ ва ёдгориҳои меъморӣ дар Душанбе бунёд ёфтанд. симои шаҳри Душанбе дар замони соҳиби истиқлолӣ ва махсусан солҳои охир ба кулли дигар шуд. имрӯз шаҳри Душанбе бо бунёд ёфтани иншоотҳои наву замонавӣ, коргоҳҳо, боғҳои зиёди фарҳангӣ, маҷмӯъаҳои маишӣ, гулгаштҳои зебо, варзишгоҳҳо ба шаҳре мубаддал гаштааст, ки диққати сайёҳони дохилию хориҷиро ҷалб мекунад. шаҳри Душанбе то имрӯз бо шаҳрҳои Лусака, Санъо, Монастир, Клагенфурт, Лоҳур, Болдер, Мазори Шариф, Ройтлинген, Санкт-Петербург, Шероз, Минск, Урумчи, Теҳрон, Анқара ва Сиамин бародаршаҳр аст. душанбе соли 2017 аз ҷумлаи 20 шаҳри тамошобоби қитъаи Осиё дар маҷаллаи The Telegraph Британияи Кабир номбар карда шудааст.
28 апрели соли 2017 бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нақшаи нави генералии шаҳри Душанбе тасдиқ гардид, ки тибқи он шаҳр боз ҳам васеъ гардида сохтмони иншоотҳои гуногун дар назар аст. Слышна песня соловья, горы, из окна утро вижу я, вижу алые розы, виноградные лозы, весь открыт в солнечной судьбе, брат Москвы юный Душанбе. Как маяк свет его далек, гордый красный флаг видит весь восток, сердце Таджикистана слышат знойные страны, есть у них в дружбе и борьбе верный друг юный Душанбе. Вновь и вновь здесь бродить вдвоем, дружба и любовь в воздухе твоем, и в жару Душанбинка, как весенняя льдинка, я в любви признаюсь тебе, город мой, юный Душанбе.